шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳадро доранд, марҳамат аз ширкати Акаи Парвиз истифода кунед. Ширкати Акаи Парвиз бо мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд муҳоҷиронро ҳар рӯз аз Москва ва Московский област ба Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳошон мошинҳои замонавӣ кондитсионер дора, вайфай дора ки шумо дар раҳ гарм намешед ва зиқ намешед. аз номи канали мошин тж гап занед, барои шумо скидка мекунам. Opel Vectra соли бариш 1995 гуфтем. соли бариш 1995. моторш 1.6 простой. кузови мошин хэтчбек. Ич мехра? Бензини холи судишвориш. ира ҳуҷҷатош чанд қад дига мондагӣ ака? 9 моҳ 8 моҳ кам дора. Ба камаш 9 ё 8 моҳ документ дора. Ина пробегаш. Коробкаш механик. Люк дора. нақша чанд та гуфтен ака? нақш 15000 сомон. бо савдо мешава ака? бо савдо мешава. як номерои телефон меден ака? 905 00 92 11. ҷои пилгирӣ без савдо нархаш 11000 сомон. одамоям конкретни харидор занг бизананд ки 11000 поён савдо намешавад. Toyota Corolla 1 соли баришаш 2007. мотор 1.3 механик. объёми мотораш 1.3. мехӯрдагиш гази бензин, гази евро 4 дора. гази евро 4 як сола ҳуҷҷат дора. Калитос. Анта грионч. Тош анта. Бес. Крабегаш. коробкаш механик. салон ётибаш. ё кондиционер дора нака? кондиционер дора. нақша чанд та гуфтем? 55. нақш 55000 сомон бо савдо мешавад. номерои телефонтон медонед ака? 918 92 83 05. Daewoo Nexi соли бароришаш 1994. объёми мотораш 1.6. ҳуҷҷатош то моҳи сентябра. ира мехӯрдагиш чия? сӯзишвориш гази бензин. 14000 моторш наокадагӣ. нархаш
нақша чанд та гуфтӣ? 14 та? 14 нақш 14000 сомон бо савдо мешавад. Я номерои телефони дар кори 915 32 7007. Шкода соли 2004. Объем моториш чанд аст? Объем моториш 2.0. کنسنر داره شلانگش کرد جاز من همون رو گفتم که اکن اینجا سالدون رو داره همون رو اصال میکنم Шкода Октавия буда. Сӯзишвориш бензини холи газ задагӣ неста. Расходиш кам да. Электропакет. Ҳама системаш кор мекунад, телевизорош. Афос буре уна бибин як караван мунда. Кондиционер дора, кондиционерш кор мекунад. Фақат як шлангш вайрон да, амра соз мекунад насиб карда боша. Нарша чанд та гуфтем? нарх чанд та? нархш 35000 сомон. Я номерои телефон. Я сола документ дорам. Сола документ доштай. Ина барномаш нормально, мен 3 сол воздам. Колодкаш дин алиш камина. Ин вали. О, надада. колод. 3 сол надо борали. Ҳамин номерои телефонтон? Адам чанд? 62 91 69. Qurbon, ay Sarban. Ay, Novey Sarban dehay Tujkobod. Номи акамон Qurbon да. ВАЗ 2102 сол барориш 2000 объем моториш 1.6 сӯзишвори бензин самбуфер дора нархаш чанд така 15 нархаш 12000 сомонӣ ё кондиционер надорам кондиционер надорам коробка механика электропакет калитош неста занг занг пробегша асоби мошин буфаҳмед номери телефонта медоди ака 93 91 30 00 92 дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. Дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад. Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. Дар канали Паём ТВ
мошинбозор аз ноҳияи восеъ деҳаи ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.